бо ибтикори роҳбарияти олии ду давлати ҳамсоя ва ду миллати ба ҳам дӯсту бародар тоҷику ӯзбек имрӯз ҳамкориҳои судманд байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҳама соҳаҳо ба роҳ монда шуда рӯз аз рӯз густариш меёбанд. Имрӯз дар доираи сафари кории ҳайати илму, адаб ва фарҳанги ҷумҳурии Ӯзбекистон хоса рӯзноманигорон бо мақсади шиносоӣ аз ҷараёни кору фаъолияти гурӯҳи эҷодӣ ба Телевизиони Тоҷикистон ташриф оварданд. Меҳмононро дар саҳни телевизион намояндагони кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва масъулини як қатор шабакаҳои давлатии телевизионӣ ва радиоӣ ва як гурӯҳи рӯзноманигорони тоҷик гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. гурӯҳи рӯзноманигорони ӯзбек нахуст аз китобхонаи маркази техникии телевизион ва радио шинос шуданд. ба рӯзноманигорони ӯзбек иттилоъ дода шуд ки дар китобхона номгӯи зиёди асарҳои илмию бадеӣ, соҳавӣ ва рӯзномаю маҷаллаҳо мавҷуд буда, ҳамарӯза рӯзноманигорон аз он васеъ истифода менамоянд. рӯзноманигорони ӯзбек чанде аз рӯзномаю маҷаллаҳоро варақ зада аз муҳтавои он бархурдор гардиданд. гуфта шуд ки дар китобхона китобҳои гуногун ба забони ӯзбекӣ низ ҷамъоварӣ шудааст. сипас ҳайати рӯзноманигорон аз дастгоҳи марказии пахши барномаҳои телевизиони Тоҷикистон дидан карданд. зимни шиносоӣ гуфта шуд ки тамоми барномаҳои телевизионӣ аз тариқи ин дастгоҳ пахш мегардад ва айни замон барномаҳои телевизиони Тоҷикистонро дар саросари ҷаҳон тариқи маҳвора низ тамошо менамоянд. рӯзноманигорони ӯзбек дар барномаи пагаварими телевизиони Тоҷикистон ки бо забони русӣ таҳия ва пахш мегардад ширкат варзида аз рушди ҳамкориҳои ду кишвари ба ҳам дӯсту бародар изҳори андеша карданд. дар барнома чанде аз ҳунармандони хушсалиқаи тоҷик ва гурӯҳи доиранавозони наврас низ иштирок карда суруду навъҳои дилангез пешниҳод намуданд ки хотири меҳмононро болида гардонид. дар рафти барнома ҷавони чирадасти тоҷик рӯи коғаз чеҳраи ду олим ва адиби забардасти тоҷику ӯзбек Абдураҳмони Ҷомӣ ва Алишер Навоиро тасвир мекард ки бозгӯи пайвандгари дӯстию рафоқат, бародарӣ ва аҳди устоду шогирдӣ мебошад, тасвир менамуд. Tojikistonga safarimiz bizda juda katta taassurotlarga boy bo'lyapti. аз ин сафар дар Тоҷикистон мо таассуроти зиёде бардоштем. давоми ду рӯзе ки мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон меҳмон ҳастем, аз меҳмоннавозии мардуми бародар Тоҷикистон хело хушнуд шудем. имрӯз мо аз шароити кории кормандони телевизиони Тоҷикистон дидан намудем ва дар оянда табодули таҷрибаро бештар ба роҳ мемонем. бо ибтикори сарони ду давлати ҳамсоя, президенти ҷумҳурии Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имрӯз ҳамкориҳои судманд байни ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳукумати ҷумҳурии Ӯзбекистон дар ҳама соҳаҳо боз ҳам бештар тақвият ёфтааст. ман боварӣ дорам ки дӯстии миллати ӯзбек ва миллати тоҷик боз ҳам қавӣ мегардад ва рафтуомадҳо миёни ин ду давлат бештар мешавад. Qo'shni ahil vali eskidan ahil. баъдан гурӯҳи рӯзноманигорони ӯзбек аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон дидан карда дар барномаи масири дӯстӣ иштирок намуданд. мазмун ва муҳтавои барнома дӯстию рафоқати ду кишвар ва ҳамкориҳои гуногунҷанбаи байни кишварҳои шарикии стратегиро дар бар мегирад. меҳмонон оид ба пайванди ногусастании кишварҳои ҳамсарҳад ва рафоқату бародарӣ изҳори андеша намуда ташаббусҳои созанда ва ибтикороти наҷибонаи роҳбарони кишварҳоро намунаи ибрат барои насли оянда дар самти ҳамкориҳои самарабахш арзёбӣ намуданд. дар саҳни телевизион рӯзноманигорони ӯзбек аз шароитҳои сабт ва пахши мустақими студияи сайёр шинос шуданд. иттилоъ дода шуд ки студияи мазкур пурра бо таҷҳизот ва дастгоҳҳои рақамӣ муҷаҳҳаз буда иқтидори васеъи пахши мустақими барномаҳои гуногунро дорад. ҳайати рӯзноманигорони ӯзбек бо таассуроти нек бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. манучери Сулаймон, Муҳиддини Муҳаммаддовуд, Фарҳоди Восе, Ахбор.